саломи гарму ҷӯшони рамазонӣ бароятон. Умедворам ки ҳама хубу хушеду ҳама корҳоятон ба ҷо. Агар касе зудрӯз дорад, пас муборакбодиҳои маро бипазиред. Агар кори касе дар ягон ҷо барор нагирифта бошадам, ғамгин нашавед. Имрӯз ки нашуд, паго албатта ки мешавад. Ман имрӯз бароятон дар бораи ташрифи падари Месси ба Каталония, ба иҷора рафтани Рики Пуч, тамдид нашудани шартномаи Дембеле ва як топ хабар дар бораи он ки чӣ гуна дар Аврупо як мусобиқаи дигар таъсис меёбад қисса мекунам. омода бошед, пас меравем. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. дар он ҷамъ вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст ва барои нафароне ки ҳоло дар 1xbet аккаунт надоранд, то шумо метавонед дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми $100 бонус туҳфа гиред. албатта ки бо промокоди серноки мо барсатиҷи ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. падари Месси, Хорхе Месси ки ҳамзамон агенти ӯ мебошад, ба Каталония омад. ҳанӯз ҳадафи ташрифи ӯ ба Каталония маълум нест, аммо бо эҳтимоли зиёд ӯ барои гуфтушунид бо Жоан Лапорта оид ба тамдиди шартномаи Месси ба ин ҷо омодааст. бархе аз расонаҳо менависанд ки Хорхе Месси ба хотири муборакбодии Барселона ки дирӯз ҷоми Испанияро соҳиб шуд, омада бошад. аммо ростии ин корро дар асри 21 ҳамон замон ва бо телефону скайпу кимчи дигар кардан мумкин аст. президенти клуби Барселона Жоан Лапорта омодааст ки атрофи мавзӯи идомаи шартномаи Месси бо агент ва падари ӯ гуфтушунидро оғоз кунад. бар тибқи хабарҳои расида баъд аз ғолибият дар ҷоми Испания, таби Месси хеле болида аст ва оғоз кардани суҳбат атрофи шартнома айни муддаост. омадани Хорхе Месси ба Каталония бошад аллакай як қадами густурдае дар ин роҳ мебошад ва коршиносон ба ин назаранд ки ҷонибҳо забон ёфта Месси дар Барселона мемонад. хотиррас мешавем ки шартномаи Лионел Месси тобистони имсол ба итмом мерасад ва дар сурати дароз нашудани он, Лео ҳамчун агенти озод Барсаро тарк мекунад. Лапорта бошад барои дар даста мондани ӯ тамоми чораҳоро андешида истодааст ва омадани падараш низ барои Лапорта фоли нек аст. гуфти бобои ғулом кори худо аст ки ҳамин сағира дар Барса мемонад. Диарио Спорт менависад ки дар кори тамдид шудани шартномаи Усмон Дембеле ягон пешравӣ ба чашм намерасад. роҳбарияти Барса чанд маротиб хостанд бо агенти ӯ сари ин мавзӯъ суҳбат кунанд, аммо ҳардам ӯ бо баҳонаи ин корро ба таърих мегузорад то ин суҳбат ҳарчи наздиктар ба поёни мавсим сурат гирад. зеро дар ин сурат намояндаи Дембеле барои ба даст овардани шартномаи равғантаре имкон пайдо мекунад, чунки дар чунин сурат ҳамагӣ як соли дигари шартномаи корӣ боқӣ мемонад ва Усман метавонад гуфти он гапҳо нозу нузи зиёдтаре карда дар ин дунёе ки барои пул дилхоҳ мардак асои курро медузад, чаро Усмон шартномаи ҳалоли худро талаб накунад? аммо ин ҷо гап сари дигар чиз аст. гап сари ин ки айни замон Лапорта он қадар пули бисёре надорад ки нозу бозори ҳама ин бачаҳоро бардорад. директори нави варзишии Барса Алмения бошад дар ин раванд принсипи худро дорад. ӯ рӯзҳои наздик нуқтаи назари намояндагони Дембелеро мегирад ва дар сурати розӣ нашудани онҳо бозингари фаронсавиро ба фурӯш мемонанд. яъне шуди лалмӣ нашуди оби гуфтанӣ гап доранд тоҷико. албатта харидорони Дембелеи 23 сола дар Аврупо кам нестанд. инами ҳамагӣ дина Манчестер Юнайтед омода буд ки ӯро ба Англия барад. ПСЖ бошад омодааст ки ӯро дар алишбадараки Неймар ба қавле куш кунад. худи ӯ борҳо иброз доштааст ки дар Барселона хушбахт аст, аммо чӣ гунае мебинем хушбахтӣ ҳар хел мешудааст. хушбахтии ин бачаҳои эрка бошад фақат дар ҳоли пули зиёд будан аст. акнун итай бадам неда. Барселона Рики Пучро ба иҷора доданист. Иллат ин аст ки дар мавқеи бозӣ мекардаи Пуч бозингарон хело зиёданд ва рақобат ин ҷо хело шадид аст ва Барса намехоҳад ки Пуч як мавсими дигар дар ҳайати захиравӣ бишинад. ба иҷро додани ӯ барои Барселона аз он нигоҳ хуб аст ки дар дастаи дигар шояд Рикард вақти зиёди бозӣ пайдо мекунад ва баъди як соли иҷора бо таҷрибаи хуб ба Барса бармегардад. худи ӯ бошад аз даста рафтанӣ не зиёда аз ин ӯ мехоҳад ки барои дарёфти мавқеъ дар ҳайати аввалия мубориза барад. аммо бозам пайдо гаштани ӯ дар ҳаят якчанд омили дигар низ дорад ки яке аз онҳо ин аст ки Барселона ба якборагӣ дар чанд мусобиқа ширкат мекунад ва албатта барои Куман бозингарони мисли Пуч лозиманд, вале агар не, талабот ба ӯ ҳамчун аз дастаҳои Ла Лига, Португалия, Италия, Олмон ва ҳатто аз Англия низ кам нест.
ё ҳамин расонаҳо хабаре менавишта надоранд, ё ҳамин Эрлинг Холланд он қадар шӯҳрату шон дорад ки масъалаи номнавис шудани ӯ ба инстаграми Месси дар сархати расонаҳо пайдо шудааст. Гӯё ҳамин дунё тамоми масъалаҳои мавҷударо ҳал карда бошад ки ин мавзӯъро бардоштааст. ё ин ҷо гап сари аслан Месси меравад ки чӣ қадар бузург аст ки номнавис шудани Холланд ба инстаграми ӯ як бумро ба миён овард. Ба ҳар сурат мегузарем ба асли воқеа. Акнун Эрлинг Холланд дар инстаграми Месси номнавис шуд. Расонаҳо мегӯянд ки то ин дам бозингари норвегӣ дар инстаграми Лео сабти ном накарда буд. Шояд номнависи шудани ӯ ба инстаграми бозингари Барселона кадом ишора бошад ки мо намефаҳмем. охир ин мардакҳои пулдор корҳое мекунанд ки аз ақли бисёриҳо берун аст ё беақлиҳое ки мекунанд ки просто ҳайрон мешавӣ. Чанде пеш Мино Раёла агенти Холланд бо Жоан Лапорта вохӯрда буд ва ҳарчанд он ҷо гап сари бастани шартнома намерафт, аммо дар пушти ин вохӯрӣ маъз ҳамин масъала меистод. Кош ҳамин овоза ба ҳақиқат табдил ёбад ё ба якборагӣ хомӯш шавад. охир мо чанд мегӯему шумо мешунавед. гуфти он гапҳо аз сериали Неймар ҳоло халос нашудем, аллакай ба сериали Холланд задем. Як ида аз топ клубҳои Аврупо як мусобиқаи дигар бо номи Суперлигаро таъсис доданд. Дар ин миён Манчестер Юнайтед, Реал Мадрид, Барселона, Ювентус ва боз 8 топ дастаи дигар ки 6 даста аз Премер Лигаи Англия, 3 даста аз Ла Лига ва ҳамчунин 3 дастаи дигар аз Серия А Италия мебошанд, шомили ин рӯйхат шуданд. Гурӯҳи ташаббускори Суперлига кӯшиш дорад ки дигар дастаҳои муқтадири Аврупо ба гунаи мисол Бавария ва Боруссия Дормундро ҷалб кунад, вале дастаҳои олмонӣ ба онанд ки дар мусобиқоти муқаррарии аврупоӣ бозӣ кунанд. Барои мисол дар Лигаи Чемпионҳо ва ё Лигаи Аврупо. Ба ин гурӯҳ албатта ки ПСЖро низ даъват намуданд, аммо ҷавоби рад шуниданд. Албатта ПСЖро фаҳмидан мумкин. охир худи президенти ПСЖ Насир Ал-Халайфӣ дар ҳайати шӯрои директорони УЕФА шомил буда, ҳамчунин роҳбарии ширкати Делин Медиа группаро ки ба пахши бозиҳои Лигаи Чемпионҳо машғул аст, ба уҳда дорад ва ин ширкат барои намоиши телевизионии ин бозиҳо миллионҳо доллар сарф кардааст. Яъне дар сурати аз миён рафтани ин бозиҳо пулҳои шайхи араб гуфти Акаи Машраб шоҳинбод мешаванд. Акнун биёед ки бинем чаро ин гуна як мусобиқаи дигар роҳандозӣ мешавад ва ташаббускори он кист. Ин мусобиқа дар муқобили Лигаи Чемпионҳо таъсис дода шуда, ташаббускори он президенти Реал Флорентино Перес мебошад. Бар тибқи формати мавҷуда бояд 20 даста дар ду гурӯҳ тақсим шуда, дар миёнаи ҳафта ба ҷои бозиҳои Лигаи Чемпионҳо бозиҳои худро доир кунанд. Ҳар даста бо ҳамдигар бозиҳои рафту баргашт доранд ки он аз 18 бозӣ иборат мебошад. Ин дастаҳо метавонанд дар чемпионати худ низ бозӣ кунанд, албатта агар УЕФА иҷоза диҳад. Тасмим аз моҳи августи имсол мусобиқа оғоз карда мешавад. Маблағгузорони ин мусобиқа якчанд ширкатҳо мебошанд, аммо пули асосӣ ки 4-5 миллиардро ташкил мекунад ба бонки JP Morgan тааллуқ хоҳад дошт. Акнун биёед бинем ки ширкат дар ин мусобиқа ба Барселона чӣ медиҳад. Бояд гуфт бо ташкили ин мусобиқа грандҳои футболи Аврупо дигар намехоҳанд ки пулҳои худро бо дастаҳои камбаҳои Аврупо тақсим кунанд. барои ҳамин миёни ҳам дар як мусобиқаи дигар ки он ҷо фақат дастаҳои топ шомиланд бозӣ мекунанд. албатта Барселона ҳам аз топ ва аз дастаҳои пулдори Аврупо ва олам ба ҳисоб меравад ва дар сурати омадаи кор дар ин мусобиқа пули хубтар кор мекунад. Акнун ба ин факти ҷолиб диққат диҳед. 15 клуби ташкилкунанда ҳамчун пешпардохт барои рушди мусобиқа инчунин инфрасохтори варзишгоҳҳои худ ва ҳамчунин бартараф намудани натиҷаҳои пандемия аз 89 то 103 миллион евро мегиранд. барои барса гирифтани чунин маблағҳо айни муддаост. гуфти он гапҳо киро куштааст чанд миллионаки дигар. ҳарчанд ин пул мақсаднок ҷудо мешавад, аммо аз як лабаш як бозингари нимколоро харидан мумкин аст. Акнун сари масъалаи асосӣ. Федератсияи футболи Аврупо ё ба истилоҳ ФИФА комилан зидди баргузор гаштани чунин як мусобиқа буда, таъқид мекунад ки ширкаткунандагони ин мусобиқа дар томи бозиҳои фароқуравӣ ва инчунин бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ва Лигаи Аврупо роҳ дода нашуда бозингарони дастаҳо аз ҳаққи ширкат дар бозиҳои мунтахабҳо низ маҳрум мегарданд. ана нав ҷанги ҳақиқӣ сар шуд. ку бинем ки зур меорад. охир инҷо ҷанг сари пул аст. он ҷо ки пул аст, албатта нофаҳмӣ аст. ман албатта пули калонро дар назар дорам, вагарна ману дӯстам Сурохшои Фарохшо 4 тангаро дои миёни ҳам тақсим карда метавонем. акнун мехоҳам андешаҳои шуморо атрофи ин ҳама фаҳмем. аз дидгоҳи шумо ҳамин Суперлига лозим аст ё ин ки на? ва фикри шумо падари Месси барои бастани шартнома омадааст ё гуфти момаи нозукбӣ ба чаша хабаргирӣ? мо интизор. барои имрӯз тамом. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.